назари атрофиён чӣ вобаста ба интихоби шумо дар аввал чӣ гуна буду, анакнун чӣ гуна аст? солҳои 2011 ман баъди хатм баргаштам ба Тоҷикистон омадам. кори худро сар кардам дар театри опера балет. солҳои аввал душвортар буд, чунки масалан ман аз кор мебаромадам ё ягон ҷо сафар мекардам, аз пуштам мешунавидам ки ин кори мардона нест, мард бояд ба рақс кор фаъолият надошта бошад. лекин ман ба ин гапҳо аҳамиятам намедодам. фарҳангу тамаддуни башарият собит сохтааст ки рақси балет ҳамчун ҳунари асил дар тамоми рӯи олам аст. маҳз ҳамин санъати воло ва иҷроиши саҳнаҳои зебои қаҳрамонҳои давр буд ки як муддат тоҷиконро низ дар арсаи ҷаҳонӣ шӯҳратманд карда, фарҳанги рақсро дар ҳудуди Тоҷикистон боз ҳам рушду равнақ бахшид. аз қабили ҳунармандони шӯҳратёри замон чун Ғаффор Валоматзода, Музаффар Бурҳонов, Қурбон Холов, Воҳид Эшонхоҷаев, Бахтиёр Давлатов, Искандар Раҷабов, Ҳайдаралӣ Азимов, Малика Собирова, Бозгул Исоева, Шарофат Турдиева, Сусана Узоқова, Татьяна Холова ва дигарон равшангари роҳи ояндаи рақси балет буданд. аммо ин натиҷаҳо то ба даст овардани соҳибистиқлолии Тоҷикистон буд. ҳамоно ба назар мерасад ки рушди театри касбӣ пас аз ҷанги шаҳрвандӣ дар Тоҷикистон бо вуҷуди пайдо шудани садҳо фестивалу чорабиниҳои дохиливу байналмилалӣ ба он сатҳи пешина боло нарафтааст. аз он ҷумла норасоии кадрҳо ва ҳунармандони ҷавон дар самти ҳунармандӣ ва артистони балет. бархеҳо бар он назаранд ки ин навъи рақс шарқиёна нест ва аз ғарб ба фарҳанги мо ворид шудааст. салом, Фаридун Холбоев ҳастам ва ин подкасти маро бишунав аст. дар меҳмонии мо Муҳаммад Азимзода, артисти балет, корманди театри давлатии опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ ҳузур доранд. оё дахолати падару модарон ба хоҳиши фарзандон, гуногунандешии ҷомеа ва ихтилофоти назар сабаби ин мушкилӣ, яъне норасоии артистони балет дар саҳнаҳои театр шуда метавонад? чӣ тавр ҷавононро ба ин навъи санъат бештар ҷалб кард? ба ин ва дигар суолҳо Муҳаммад Азимзода имрӯз посух мегӯянд. хушомадед. саломат бошед. Муҳаммад, ташаккур ки даъвати моро пазируфтед. дар аввал мехостам бифаҳмам ки чӣ дили шуморо гарм кард ки рақси балетро интихоб намоед? ман ростӣ намедонистам балет чист. ягон маротибаам аз пеш надида будам. таътили тобистона буд. ман дар шаҳри Бохтар дар таътил будам. баъд аз таътил ман ба хона баргашта омадам. амакам Азимов Ҳайдаралӣ, корманди театри опера балет, ба ман гуфт мехоҳӣ рафтан сафар кунӣ ба Федератсияи Россия шаҳри Перм. ман ростӣ рӯи хотири ҳавопаймо розӣ шудам. аз кастинг гузаштам. ҳамин хел шуд ки ман аз 3 тур гузаштам. сафари таътилро ба Федератсияи Россия шаҳри Перм оғоз кардам аз соли 2003 то 2011. кастингро инҷо гузаштед ё дар Москва? дар Душанбе. чӣ хел интихоб буд? як чанд муаллимони аз коллеҷи хореографии шаҳри Перм ба Душанбе омада буданд. кастинг, агар хато накунам, як 100 нафар ё 150 нафар буд. аммо аз он қадар нафар мо 6 нафар гузаштем, 4 писару 2 духтар. ин барои таҳсили ройгон буд ё ин ки ройгон? ин квотаи президентӣ, бо квотаи президентӣ. фаҳмо. аъзоёни оилаатон, яъне бародару хоҳар ва волидон ба интихоби шумо норозигӣ баён намекарданд ҳамон вақте ки шумо интихоб кардед? ман акун як баъд аз кастинг модарам ба ман гуфт ки ман
ман медонистам ки ту намегузарӣ аз кастинг, барои ҳамин туро мондам ба кастинг равӣ, аммо намедонистам ки ту мегузарӣ. барои ҳамин ман бисёр хоҳиш кардам худам. лекин чӣ хеле ки қайд карда будам, ман ягон маротиба надида будам балетро. лекин як 4 соли аввал ман бисёр душворӣ кашидам. аз надонистани забон, аз хӯроки бисёр диетический барои артисти балет, аз ин душворӣ бисёр кашидам. модарам гуфт ки ман намехоҳам писари хурдиам аз ман ҷудо шавад, чунки Русияу Тоҷикистон бисёр дур аст. баъд дар як сол як бор писарро дидан ин душвор бисёр барои модарам. ман ки сафар кардам, баъд фаҳмидам ин душвориро. худамам бисёр дар тамос бо телефон мегуфтам ки модарҷон манро гиред, ман намехонам инҷо. лекин айни ҳол пушаймон нестам. ташаккур. назари атрофиён чӣ вобаста ба интихоби шумо дар аввал чӣ гуна буду, анакнун чӣ гуна аст? солҳои 2011 ман баъди хатм баргаштам ба Тоҷикистон омадам. кори худро сар кардам дар театри опера балет. солҳои аввал душвортар буд, чунки масалан ман аз кор мебаромадам ё ягон ҷо сафар мекардам, аз пуштам мешунавидам ки ин кори мардона нест, мард бояд ба рақс кору фаъолият надошта бошад. лекин ман ба ин гапҳо аҳамиятам намедодам, кори худро давом дода пеш мебурдам. ба ҳамин амали онҳо чӣ гуна посух мегуфтед шумо? яъне ҳамин тавр аҳамият надодан? ман аҳамият намедодам умуман. шумо ки сафарҳои ҳунарӣ доштед, фарқияти андешаҳои сокинони кишварҳои дигарро дар самти ба рақси балет майл доштани писарон чӣ гуна баҳодиҳӣ мекунед? яъне назар ба он тараф ин тараф чӣ гуна аст? якчанд сафари ҳунарие ки доштем ба Олмон, Қирғизистон, Федератсия Русия бисёр хуб мепазируфтанд, чунки мо ба давлати Олмон балети миллӣ бурда будем. ин балети Лайли ва Маҷнун ва Мақоми ишқ. фикр мекунам намоишҳои классикии вайҳо бисёр дидагӣ ва балети ин ба ҳеҷ кас секрет нест ки балети Федератсияи Русия дар ҷойи аввал ҳаст. аз мо ки камтар душвортар ба мо, чунки кадр намерасад. айни ҳол ин проблемае ки ҳаст. айни ҳол директори театр Камолиддин Шарофиддинович ин масъаларо пеш бурда насиб карда бошад, тӯли якчанд ҳафта пас кадрҳои нав ба кору фаъолият бо мо мешаванд. бубинед, агар аз таърих гирем, аз аввал дар чорабиниҳои шоҳону воломақомҳо санъати рақсро бештар писарон иҷро мекарданд. ҳоло чӣ шудааст ки ба рақс машғул шудани писарон бештар монеагӣ эҷод мекунанд? ё волидон ё атрофиён? сабаб дар чист? ҳозир ки ин минами Тоҷикистонда вай кадр мо фақат дар Душанбе ҷамъ мекунем. бар айни ҳол мо душворӣ дар кадрҳо дорем, чунки дар коллеҷе ки ман кор мекунам, кору фаъолият мекунам, айни ҳол як чанд ҳафта пас сохтмони бинои нав дар назди бинои театри опера балет сохтмон аллакай сар мешавад. ин бинои калон ва сохтмон мешавад бо хобгоҳаш, ки мо метавонем кадрҳоро на аз Душанбе, аз тамоми Тоҷикистон ҷамъ кунем. тӯли як 4-5 сол
кадрҳои нав тайёр мешавад. фикр мекунам он вақт душвории мо паси сар мемонад. шумо оиди ихтилофоти назаре ки ҳаст дар ҳамин ҳол шумо гуфтед падару модарон намемонанд ё ин ки атрофиён монеагӣ эҷод мекунанд, чӣ гуна вокуниш нишон медиҳед? Масалан гуфтед дар коллеҷи хореографӣ дарс медиҳед. ҳастанд ҳамин мушкилиҳое ки падару модарон намемонанд фарзандонашонро? ман дарс ба писарон медиҳам. Дар синфи ман мутаассифона 3 писар ҳаст. аз чӣ сабаб бошад? Мумкин ки аз сабабе ки айни ҳол мо дар коллеҷи хореографӣ ки айни ҳол нав сар мешавад сохтмонаш, он условия чӣ мешавад? Он дар биное ки кору фаъолият мекунем, он шароитҳое ки дар кор ҳаст, он шароитҳо нест. Масалан толорҳои машқи калон ки ба машқи балет, рақси балет дар кор ҳаст, айни ҳол нест. Барои ҳамин тӯли якчанд ҳафта пас сохтмони бинои нав сар мешавад. Мо бениҳоят интизор ҳастем ки бинои калон ва бе мушкили толор дошта бошад. шумо бештар аз шабакаҳои иҷтимоӣ ҳам истифода мебаред, амихел? ҳамин саҳнаҳоро ё ин ки рақсҳои шуморо агар бубинанд чӣ гуна қабул доранд? Ман ростӣ рақсҳои худам агар дар телевизион нишон диҳанд, ман кӯшишам не вақтам намешавад ҳам бинам. Ба ман занг зада мерасонанд ки тезтар телевизионро гирён кун, туя худта тамошо кун. Ман агар дар назди телевизион бошам, аллакай тамошо мекунам, агар ки набошам мутаассифона намебинам. Лекин ягон маротибае нашудааст ки мақсад гапи нодуруст нисбати шумо гуфта бошад? Нодуруст нисбати ман, чунки ман худам шунавидагӣ ҳастам. ана ҳамин аз ки шунидед ҳамин гапҳоро? Ин ман қайд карда будам 2011 ки нав аз баъди хатм нав ба кору фаъолияти худро сар кардам. Ҳамон вақт буд, айни ҳол нест. дар саҳна рақсидан бо ҷинси зан бештари вақт ба мардум писанд намеояд, махсус ба ҷавонон. хусусан онҳое ки аз шаҳр берун ҳастанд ин ҳолатро қобили қабул намедонанд. шумо чӣ андеша доред? Масалан ҳангоми мешавад рақсҳое ки бо ҷинси зан рақс мекунед ва қиғиросту доду луқмапартоиҳо дар саҳна аз ҷониби тамошобинон мешавад. Чӣ гуна инро шумо қабул мекунед? Ин рақси балет 400-500 сол пеш ба дунё омадааст. Барои ҳамин рақси яккарам ҳаст, ҳамзанона ҳаст ки зан худаш рақс мекунад, ҳам рақси мардона ҳаст. вақте ки ду кас рақс карданд, ин дуэт ҳаст. Ягон балет айни ҳол набаромадааст ки ё духтар худаш танҳо рақс кунад ё писар. ин бе поддержкаи рақси дуэтӣ намешавад ки писар духтарро бо поддержкаҳои баланд бардошта намешавад. ва вақти намоиш ман кӯшиш мекунам, бисёр кӯшиш мекунам гӯшам фақат дар партнёршам бошад, яъне духтар балеринае ки ҳамроҳи ман мерақсад ва оркестри симфоникӣ ба мо мусиқии зинда менавозанд.
ин бисёр душвор ҳаст. лекин аз ҷониби тамошобинон ягон агар қарсак шуда бошад, фикр мекунам фақат барои бардоштан балеринаро ба ҳаво. бубинед, оё мушкил нест ки ҳам рақс иҷро мекунед, ҳаракатҳоро иҷро мекунед ва ҳам яктарафа боз ба оркестри симфонӣ гӯш медиҳед? буданд ҳолатҳое ки дар саҳна ҳамон рақси худро ё хато карда бошед ё ин ки нодуруст иҷро карда бошед? соли 2011 буд, ман дар як намоиш дар қатори якум будам. дар маркази саҳна намоиши Дон Кихот буд. ман бисёр нав ба кору фаъолияти худро сар кардам. бисёр дар ҳаяҷон будам. мушкилӣ дар костюми ман буд, ба ман камтар майда буд. аз ин ҳолат ман дар саҳна афтидам. дар якум қатор будаму дар марказ афтидаму ба ин вай накарда ман хеста давом додам, рақси худро давом додам. лекин ин ҳолатҳо мешад ки хато мекунам. хато ки агар худам танҳо рақс кунам, ҷое ки аз хотирам баромада рафт, ман ҷояшро иваз мекунам ки тамошобин инро нафаҳмад ки ман хато кардам ё рақсро дигар кардам. аз ҳолаташ даром мебароям. агар дар умум гирем, шумо дар чандин саҳнаҳо ҳунарнамоӣ кардаед? дар репертуари театри опера балет як 16 ё 17 спектакли калон ҳаст. мумкин ки як 13-14 таашро ман нақшҳои асосиро иҷро кунам то айни ҳол. мешуданд ҳангоми тамринҳо баҳс байни шумо, байни коргардон ва байни ҳамон калонсолҳое ки ҳастанд дар саҳна ҳунарнамоӣ мекунанд? балети навро агар аз аввал сар кунем, бисёр душвор ҳаст. асабониям мешавем, чунки бисёр душвор ҳаст инро азёд кардан, бо мусиқӣ часпондан, бо партнёрша кор кардан, як ҳаракатро 20 бор 30 бор такрор кардан. ин ҳам физически қин ҳаст, ҳам морально бисёр душвор ҳаст. саҳнаҳое мешад ки карда балет, ин яъне основной группаи ҳамин гурӯҳи балет. душвориш як чанд маротиба ман дар саҳна асабонӣ шудагӣ ҳастам. бе ин фикр мекунам кор бисёр вай шавқовар намешавад ки ман метавонам як овози худро баланд кунам. тарафи калонсол не, ман тарафи метавонам шогирдони худам ки дар доираи саҳна меистанд. мумкин ки ягон ҳолатҳое шуда бошад ки ман гирди саҳна бояд ҳаракатҳои худро кунам. мумкин ки ҳамон ҳаракат кардан ва пешам барояд, ин уже вай мешавад збой. метавонам ё як дод занам ё бо баландтар овоз барорам. барои ҳамин ин протсесси кор беина мешавад. чӣ гуна ҳамин ҳолатҳоро рабт мекунед, яъне бартараф мекунед? акун ман дар саҳна метавонам фақат шогирдони худро ки якчанд шогирдони ман кору фаъолият мекунанд ҳамроҳи ман ба вайҳо ё ки бо карда балет як замечание хатогишонро гӯям ки инҷо нодуруст кардӣ, вай кардӣ, ҳақ надорам ба ман ҷавоб
یعنی اونا علاقه قدری استاد را میدانند. بله. خب چطور اندیشه های جامعه را وابسته به رقص مشغول شدن پسران تحمل میکنید و چی پیشنهاد دارید که همون فکرانی آنها را دیگر کنند و طلبات به همین رقص پسران زیادتر شود؟ اکنون اینجا اگر پسر خواست ویش شوقش بسیار باشد، بسیار خواهد که به رقص بالت، رقص کلاسیکی بالت وارد شود، اینجا نه تنها شوق وی در کار هست، سلامتیش رو میبینند. از کمیسیه دکتری گذاشتن در کار. ممکن که یک شوقش زیاد هست به رقص بالت، لیکن یک زرینی چشم پس باشد، اوجه این نمی شود. این خیلی سیتواسیون بسیار شده که همان وقتی 2003 که من از کاستینگ گذاشتم و چند چیزها بود که بسیار میخواهد رود خواندن، لیکن یا پلاسکوپی دارد یا اینکه میانش یک پرابلم دارد یا زرینش، برای همین این رو از پول عموما از کمیسیه گذراندن در کار، بعد با رقص بالت مشغول شده. شما که در کالج درس میدهید و شاگردان زیاد نیز تیار کرده اید، بودند حالتایی که پدر و مادران اول پسرشان را آوردن به گروه شما و بعدی چند لحظه یا اینکه چند روز، سال، ماه از دست شما گرفتند، یعنی نخواستند که دیگر ادامه دهد پسرش؟ نه، این حالت عموما در صنف من نبود. فقط من دو شاگرد خود رو خودم به خواهش خود پیش کردم، چون که سلامتیش در جای در کاری نبود. من بسیار کوشش کردم با پدر و مادرش فهماندم که آینده این ارتیستی بالت نمی شود، چون که سلامتیش یک شاگردم میانش پرابلم داشت. این اسنونای در بالت برای بالرینا رو برداشتند. یک نمایش اگر 2 ساعت رود، ممکن که 1 ساعتش فقط بالرینا رو برداشته، این وای نمی شود، ارتیست نمی شود. چون که اگر که شود، ممکن که 1 ماه پس اوج اینوالید شود، دیگه ماندگی عمرش در کالسکه گذارد. این خیلی حالت که آمده از سین برند یا که گویند که نمی شود، این خیلی نبود. فقط از طرفی من بود که من 2 طلبه خود رو از خواهش کردم که گیرن. می شوند تغییراتی که در همین ساحه صحنه آفری یا اینکه نمایشنامه گذاری کمترک تغییرات وارد کنند و همین صحنه های اپرا و بالت را به منطقه های تاجیکستان برند، یعنی نه تنها در مرکز، در دوشنبه، در مرکز های ولایت ها، شهر و ناحیه ها، آیا امکانی همین هست؟ امکانیت اکنون میخوایم. ارتیستان فکر میکنم همه میخواد یک سفری هنری داشته باشد. این حال تیاری به ولایت سوخت بهاری به نصیب کرده باشد. ما سفری هنری داریم. تا این نقشه‌تان در تجربه بود؟ بله. کدام شهر و ناحیه ها بود؟ سوخت، خطلانش در شهر دنغره، نورک، سو در اسفره، خودجان، جبار سولوف. بسیار یک هفته اینا به فیلم رفته بودیم. بسیار خوب. در آینده میخواید که فرزندان شما هم همین رویه، یعنی کسب شما را انتخاب کنند؟ خودم نمیخوام. اگر که شوقش باشد، چقدر که گفتم با ارتیست بالت شدن اون دانی داشته باشد،
шавқаш бошад чуване. барои чӣ худи шумо намехоҳед? аҷиб аст. бисёр азоб, душвор, бисёр касби душвор ҳаст. ҳам 20 сол кор мекунанд, стажи кори 20 сол. яъне муҳлати ҳамон дар саҳна баромад кардан 20 сол аст. 20 сол аст. ташаккур. ҳоло чӣ нақшаву ниятҳо доред дар оянда? нақшаву бисёр ҳаст. нақшаи якуми ман ин сохт саломат коллеҷи хореографӣ ки дар назди бинои театри опера балет сохтмонаш тӯли чанд рӯз паси ягон ҳафта уже тайёрӣ рафта истодааст. фикр мекунам 1 сол пас ин бино тайёр мешавад. баъд метавонем кадрҳои нағз тайёр кунем ва балети тоҷикро дар тамоми ҷаҳон муаррифӣ кунем. муҳаммад, сипос ки вақти худро дариғ надошта дар подкасти мо иштирок кардед ва фикру андешаҳои худро гуфтед. дӯстони азиз, подкасти маро бишунав аз ҷониби журналистони Зирамедия дар ҳалли мушкилоти ҷавонон дар самти ҳамдигарфаҳмии онҳо сабт ва омода мешавад. санъати азалӣ байни ҷинсҳои марду зан ҷудоие надорад. вақти он расидааст ки тавоноӣ ва қудрати фарҳанги волои тоҷиконро дубора ба оламиён муаррифӣ кунем, на он ки ба овозаҳову ақидаҳои гуногун гӯш андохта аз хоҳиши дили худ даст бикашем ва ё монеа ба касе шавем. танҳо рафтан бо роҳи рост ва қобилияту тавоноӣ моро ба ҳадаф мерасонад. ҳамин тавр аст? хуб, фаромӯш накунед ки ҳар ҳафта подкасти маро бишунав дар платформаҳои Зирамедия бахусус дар Facebook, Instagram, Telegram ва YouTube нашру паҳн мешавад ва шумо пайгири мо бошед. мо интизори фикру андешаҳои шумо ҳастем. то подкасти дигар, худо ҳофиз.